салом дӯстонам, хабари хеле фаврӣ дорем баҳри муҳоҷирони дураи ватан ки худи ҳозир бародарамон Диловар Сафаров ин хабарро дар интернет нашр кард ва аз мо ҳам хоҳиш кард ки ин хабарро зудтар баҳри муҳоҷирон бирасонем то ин ки сахт эҳтиёт кунанд. Хабар ин аст ки шахсоне ки картаҳои Сбербанк дорен, ман ҳам ки дорам, ба ман сообщение омад ки барои шумо 150 000 рубл бонус дода шудааст. Агар шумо дар ин ҷо 100 рубл супорен, 150 000 рубл ба шумо мегузарад. вақте ки дохил мешавем, дар он ҷо навиштааст ки номерҳои картаатонро бизанед ки аз кадом карта шумо сум супоридан мехоҳед. вақте ки номерҳои картаро мезанед, дар картаатон чӣ қадар суме ки бошад, ҳамаи онҳоро вастанавид карда мегиранд ва ба баъзеҳо занг зада истодаанд ки барои шумо фалон қадар сум мукофотпулӣ шудааст, яъне ки бонус шудааст. шумо номерои картаатонро гап занед то ин ки мо ин сумро ба шумо бифиристем. бародарон, дар ин ҷо шумо на номери картаатонро занен ва на номери картаатонро битиен. инҳо хакеристое ҳастанд ки ба ҳамин номери шумо ҳамаи сумҳои шуморо вастанавид карда мегиранд. тӯли як ҳафта мешавад, чандин ҳазор муҳоҷирро сумҳояшонро аз картаашон вастанавид карда гирифта истодаанд. сахт эҳтиёт кунед. агар ба шумо сообщение ҳам ки омад, дарҳол удалитш кунед, барои шумо лозим нест ва касе ки занг зад барои шумо, хоҳиш мекунам номерҳои картаи худро натиҳед ки ҳамагӣ суми шуморо истимат карда мегиранд. ин ҳам буд хабари имрӯзаи мо. шумо ҳам ин хабарро паҳн кунед то ин ки зудтар ба гӯши муҳоҷирон бирасанд ва сахт эҳтиёт кунанд. худованд нигаҳбонатон бошад.